салом дӯстон, дар чемпионати Арабистони Саудӣ ҳарчанд тақдири қаҳрамонӣ қариб 2 моҳ боз маълум буд, Ал-Ҳилол бори дигар исбот кард ки дар мулки саудиён зур ки аст. Дастаи зур албатта ки дорандаи рекордҳои Гиннес аз рӯи шумораи пирӯзиҳо Ал-Ҳилол мебошад. Фикр мекунам ин рекордро фақат Харри Кейн шикаста метавонад. Инак дар бозӣ барои суперҷоми Арабистон ҳам дастаи Ал-Ҳилол рақиби ашадии худро аз Ал-Наср шикаст дод. Дар ин бозӣ натиҷа ба нақши дуюм афтод, вақте ки истораи асосӣ аз майдон ронда шуд. Амали ӯ боиси баҳсҳои зиёд гардид ки аз ин видеои мо маълумот пайдо карда метавонед. Танҳо лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Реал Мадрид бар зидди Манчестер Сити як классикаи солҳои охир аст ва ин бозӣ зеби финали Лигаи Чемпионҳо дорад. Дастаи Шона ҳатто дар варзишгоҳи худ фаворит ҳисобида намешавад ва беҳуда. Барои ман Реал Мадрид 8 рӯз вақт дошт ки қувва гирад ва ба ин рақобат хуб омода шавад. Роҳбарияти Премер-лигаи Англия бошад ба Манчестер Сити ягон рӯз истироҳат надод ва баъди бозии мушкил бо Кристал Пэлас ки ҳамагӣ 2 рӯз гузашт, онҳо маҷбуранд ки ба майдон бароянд. Ман фикр мекунам ки бозии асосӣ рақобати дуюм мешавад. Имрӯз бошад прогнози ман ҳамин ки Реал Мадрид мағлуб намешавад. Шумо бошад интихоби худро дар 1x кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Агар ба хабарҳои охири трансферӣ як нигоҳ кунем, дар бозор гапу чап атрофи собиқ меросбари Месси зиёд шуданд. Ин ҳам Ансу Фати мебошад ки як замон чун Мессии нав унвон гирифта буд, вале сипас ба пуррагӣ хомӯш шуд. Ин навбат бозингари Барселонаро ки дар иҷора дар Брайтон қарор дорад, Вулверхэмптон, Валенсия ва Севилля мехоҳанд ба иҷора бигиранд. Дар бораи пурра харидорӣ кардани ҳеҷ як даста сухане нест ва танҳо ҳамон тариқи иҷора омодаанд бо Ансу Фати ҳамкорӣ дошта бошанд. Аз тарафи дигар Барселона баъди бозгашти бозингари худ намехоҳад ӯро дар даста нигоҳ дорад. Дар бораи ин нашрияи Диарио Спорт хабар нашр кардааст. Дастаи Хавиро албатта фаҳмидан мумкин аст. Бо доштани як қатор истеъдодҳои ламасии Ансу Фати барояшон чӣ дар кор? Худи Фати ҳам дигар ба мисоли пешин нест ва он ҷароҳатҳо ба сатҳи бозиаш таъсири манфӣ расонидаанд. Ин мавсим аслан Фати 27 маротиба ба майдон омад, 4 гол заду боз як паси дигар ба ҳамдастагон дод. Хулас ки Фатиро мо метавонем аз мавсими дар пешомада на дар Барселона, балки дар дастаи дигар бубинем. Як хабари дигар аз футболи саудиён ин ҳоли гирёни Бензема мебошад. Ҳоҷи Карим ҳанӯз зимистон аз чемпионати Арабиён рафтанӣ буд, вале бо як зорию таваллуд тоқат кард. Ҳамловари нодири фаронсавӣ 4 моҳ боз гол намезад ва сабаби инро албатта дар набуди бозингарони босифат гуфт. Ахиран дар даври пешин голи аввалини худро дар соли 2024 ба ҳадаф расонд, вале бо ин ҳам ӯ аз фикри рафтан даст накашидааст. Бо чунин ноомадии кор ҳини голзанӣ ва набудани ҳамдастаи ба худаш лоиқ дар тобистон аниқ Бензема ба Аврупо бармегардад. Ҳарчанд шумораи дастҳое ки мехоҳанд ӯро ба даст оранд зиёд бошанд ҳам, аммо ин дафъа имконияти дастаи аввалаи ӯ Олимпики Лион бештар аст. Карим ҳам камбек карданро пазмон шудааст ва ният дорад дар солҳои охирини фаъолияти футболбозии худ ба ин дастаи маҳбуб хизмат намояд. Хулосаи гап ин ки тобистон ҳарчӣ шуданаш мумкин аст, вале имкони дар Арабистон монданаш умуман вуҷуд надорад. Дани Себальос қарор баровард ки Реал Мадридро тарк намояд. Ба ин бозингар ки як замон дар Арсенал ҳам дар иҷора буд, Атлетико ва Бетис мароғ зоҳир карданд. Воқеан ҳам ҳолате ки ӯ дар Мадрид дорад на барои ҳама писанд аст. Ба муддати тӯлонӣ дар курсиҳои эҳтиётӣ қарор доштани ӯ барои худаш ҳам тоқатфарсо мебошад. Аз як сӯ дар Реал Мадрид фақат беҳтаринҳо ба ҳайати асосӣ роҳ меёбанд. Агар ягон мухлиси инфиродии Себальос ҳам моро тамошо кунад, бояд Анчелотиро дарк намояд. Агар футбол бозии аз як тараф 22 нафар мебуд, Дани Себалос мумкин мавқеашро пайдо карда метавонист. Дар чунин шароит Дани фақат аз нимкат бозиро тамошо карда дар ин баробар бояд ҳамеша дар ҳолати обудабош қарор дошта бошад. Бозингари 27-солаи испанӣ дар ин мавсим дар ҳамаи мусобиқаҳо ҳамагӣ 19 маротиба ба майдон омад ва як паси голиву як гол ҳам дар омор дорад. Вале чӣ тавре Кадена Сер менависад, ин ҳама кам аст ва қарори рафтан ҳам аллакай бароварда шудааст. Хулас ки барои бозингари феълии Реал ҷустани хушбахтӣ дар самти дигар беҳтар хоҳад буд.
Аль-Ҳилол дигар бора тавонист Ал-Насрро мағлуб кунад. Дар бозии сафарӣ агар пешсафи мусобиқаи футболи арабӣ дастаи Роналдоро бо ҳисоби калони 3-0 шикаст дода буд, ин маврид шогирдони Жорже Жезус худро зиёд ғам надоданд. Ба мисоли бозии аввал рақобати ҷавобиам аз рӯи хатти кашидани Митрич ва Малком сурат гирифт. Чун дар ҳол ду голи беҷавоб зада, баъдан дар ин бозиам аз рӯи ҳамаи оморҳо дастаи Роналдо аз майдон сархам берун рафт. Худи Роналдо баъд чунин фишор ва бартарии ду голи рақиб тоб наоварда барвақтарак тарки майдон кард. Дар дақиқаи 86 вақте ки ӯ сахт асабонӣ шуд, аз сӯи довар бо корти сурх муҷозот гардид. Бале, аксарият дар ин андешаанд ки бозингари айёр аз дастаи Аль-Ҳилол ба асабҳои Криш нухун зад. Инро касе рад намекунад, аммо Роналдо дар он сатҳе аст ки набояд ҳар як кӯдак ӯро фиреб диҳад. Рафтори Роналдо баъд аз хориҷ шудан ӯро умуман зеб намедиҳад. Ӯ мехост муште ба рӯи довар занад. Ман инро намефаҳмам ки корти сурхи Кришро бисёриҳо қабул надоранд ва аз рӯи адолат намеҳисобанд. худи зарба бо оринҷ аз тарафи ӯ кифоя аст. муҳим нест чӣ қадар сахт бод. дар бораи даст бардоштан ба довар чизе дигар гуфтан намехоҳем. Роналдо кумири миллионҳо аст ва бояд намунаи ибрат бошад. хеле таассуфовар аст ки дар охири фаъолияташ ӯ аз худ таассуроти нек боқӣ намегузорад. дар идомаи як голи задаи Мане дар дақиқаи 99 дигар аламҳои дастаи Ал-Насрро тоза накард. Хулас ки Роналдо боз аз як трофеи дигар маҳрум гардид. Шумо дар бораи рафтори Роналдо чӣ фикр доред? Ақидаҳои худро ва андешаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунова шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.